Салому алейкум, бардоро. Ина 10 телефони бақувват, бақувват гирифтагим, бардоро. iPhone 14 ҳай, бардоро. Ина iPhone 14 гуфта будем, бардоро, нархш 1800 сомони, братано. iPhone 13, iPhone 14, любой модел телефона дорем, бардоро. iPhone 13 дорем, бардоро, 1500 сомона. Наиш iPhone XR 13 кадагия, 3800 сомона, бардоро. Любой модел iPhone-ро дорем, 1800 сими. iPhone 14 оварда, iPhone 13 овардагем, любой модел аст. Магазин Акай Сепон, кӯчаи Бор, бардоро. Биён, любой модел телефона дорем, бардоро. Шумо телефонотонро биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метум. Иҷа, бардоро, коми телефон, телефон рехтагия, бардоро. Любой модел телефон ҳаста. Магазини Акай Сепон, бардоро. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ биёрен, телефони пачка пачкатон метун, бардоро. Любой модел телефон ҳаста, ина дорем, бардоро. Номерои мо 907 89 18 18, занг бизанем, бардоро. Номерои мо 907 89 18 18, любое время, бардоро, занг бизанем. Ниё кунем, бардоро, мақсад, кадоми телефони шумо да маъқулай, доставка ишоти мо бо пулай, любой ҷо вилояти Хатлон, бардоро. Ина тамошо кунем, марҳамат. Шумо телефонотонро биёрем, болои сумтен телефонотон метун, хеле ҳам меша, бардоро. Тамошо кунем, iPhone 13 ро овардем, бардоро, 13 буд кардем, оз iPhone 14 овардагем, нархш 1800 симе, бардоро, рехтагиам шуна. Ина, бардоро, коми телефон инҷо.